ассалому алайкум дӯстон. Мақсад аз сар додани чунин пӯфаки ҳавоӣ ё ин ки воздушни шаҳр натиҷа таҷриба ва ташхиси он мебошад. Яъне ман шахсан худам мехоҳам тарзи омода намудани онро омӯзам, аз чиниҳо харидорӣ нанамуда худам аз ин ҳам калонтарашро созам ва иншааллоҳ дар 1-2 видеои охир дар муҳлатҳои наздиктарин ин корро ҳам мекунам ва ҳатман ба навор гирифта пешкаши шумо мекунам. Агар шумо дар канали мо якумин бор ҳастед ё ин ки меҳмони мо ҳастед, ба канал обуна шавед ва фикрҳоятонро оиди ин видео дар комментария нависед.